окнен тамошобинони азиз он чизе ки бисёриён мепурсиданд ина марҳамат анам хеле бозичаҳои развиваишӣ барои кӯдако моторикаи кӯдакам баъд бисёр ваханами маркази ваё да омӯзиши да мамихали ваё ҳаста бисёртар ҳамин намуди игрушкаҳоро мепурсиданд духтаро ина ҷои ҷош омадагим беҳад хушрӯвай ина кӯдакои аутизм доштагӣ да кӯдакое ки мисол бемориҳои дцпу дигар доранд ҳамин чизҳоро истифода мебаранд вақти машқ кунӣ ман шахсан ҳамин чизҳоро худам мекофтум ина марама ҷои ҷош овардагимтона магазин маҳкам мешавад тамошобино тамоми намуди игрушкаҳои ҳамин развивашка ҳаста мана дидем барои нутқи кӯдака мисол барои зеҳни кӯдака ҳама тарафа пеш бурдан ина марамат метонен анамин намуд развиваиши бозичаҳоро омада бо нархи дастрас харидорӣ кунен мағоза маҳкам мешавад мағозаи хирсак дӯстони азиз успед кунен биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен то 50% қариб скидка рафтестай ҳамашда мисол ай ҳама қиматаш инами 400 чанд сумай ай ҳозир скидка кати 450 сумай скидка кати ҳоз 299 сомон шудагая 299 сомон доставка любой ҷо доранд духтаро борои арзонам беҳад бисёр ай мана нигоҳ куненда ино ҳамаш чӯби ай диден беҳад хушрӯай беҳад зарурияй гуфти гапо бисёриён мекобанд мана биёен тамошобино маркази савдои гулдаста 82 микрорайон дуюм ошёна мағозаи хирсак биненда иҷода дигар намуди игрушкаҳоям ҳастай то 50% аз 20 то 50% скидка тамоми намуди анем бозичаҳода борошона хичон мебиранд дӯстони азиз ҳамаш безарарай дар кӯдак мисол ина метонен омада харидорӣ кунен элон тамошобино нигоҳ кунен тамоми намуди анами игрушкаҳои фасон арзон шид мағоза маҳкам шидестай мана марамат борошона ҳамаш оригиналай развиваиши игрушка дар курай ёки нехе нигоҳ кунен детский косметика астай пасуда астай пилисосу дигар ҳам духтаракода ҳам писаракода тамоми намуди инамино ҳозир скидка шидага аз 20 то 50% скидка рафтестай мана ин намуда бисёриён мекуфтанам хеле кухнира марамат дӯстони азиз мағоза маҳкам шидестай мағозаи хирсак тамоми борошона скидка кардагиан омада бо нархи дастрас бори оригинала барои фарзандатон харидорӣ кунен ҳам барои писаракотон ҳам барои духтаракотон ҳамаи чи ҳастай суроғашон 82 микрорайон маркази савдои гулдаста дуюм ошёна мағозаи хирсак ҳамин дуюм ошёна ки биромаден рӯ барои эскалаторай ба осонӣ пайдошон мекунен хулас нигоҳ кунен чихи буракои необычни бисёр доранд ҳамаи ҳамино дӯстони азиз ҳамаи ҳамино то 50% аз 20 то 50% скидка ай ҳамин нархҳои будагиш ҳамаш арзон мешавад ина расчётотона бигирен биёен необычни буракои хушрӯе ки мисол медонам ки фарзандотон бисёрша дар рекламаҳо дидаган леки ёфтагӣ нестен магазинона марамат мағозаи хирсакра любой намудаш будай бо дастрас нархҳошина ҳозир арзон кардаган марамат муроҷиат кунен доставкаям доранд аҳа тамошобино нигоҳ кунен очаҷонако бадавено биёен тамоми намуди игрушкаҳои фасон скидка шидагай мағоза маҳкам шидаестай нигоҳ кунен скидка ина барои зодрӯзои кӯдакотона барои ҳамин хирсандӣ кардани кӯдакотон хулоса чӣ намуди игрушкаи оригинал дар курайтона биёен аз 20 то 50% арзон шидагай бовар мекунен я хелеш я баробар арзон шидагай ҳамаи ҳамиё борои оригиналанд мана нигоҳ куненда аз ами як пистолету автомат 1000 намуд доранд бо иношона мегӯен буракои необычне ки мисол на танҳо кӯдакои хурда аллакай кӯдакои не подростковида мешава бисёр бозичаҳои амиё мана марамат биёен барои духтаракотонам барои писаракотон аз мағозаи хирсак харидорӣ кунен омада наметонен марамат ира бинен охи омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд инам 280 сумай мисол чанд сум шудагия скидка 230 сомон хулос 200 сомон 280 сомон 200 сомон хулоса аз 20% то 50% баъзе борошонам хел вайшидагия ҳамаш скидка ай мақсад баъзеош то 50% ҳатто арзон мешава хулас биён ира бинен охи развиваиши игрушкаям астай музыкалнишам астай ина детский косметикашам астай мақсад чизе мегирен конструкторои воимашам астай чизе мегирен ина биёен бо нархи дастрас аз мағозаи хирсак харидорӣ кунен маркази савдои гулдаста дуюм ошёна дӯстони азиз инам дуюм ошёна мебиёен марамат рӯ ба рӯи эскалаторда мағозаи хирсака ки маҳкам шидестай фаъолиятша хат мекуна барои аввал чизе дора борош оригинал ай духтаро ини тарафда пастелни билёя дора иёшам хушрӯай качествошон чинда овардаган инорам бо нархи дастрас шумода пешниҳод мекунам интихобшон зиёдай нархшон дастрас духтаро успед кунен як набори зури батон ёфтагим охи духтаро нигоҳ кунен музыкальни набори оригинал оҳанию чӯби яҷояана
ҳама намуди инструментош ҳастай. мана марамат 440 сомон буд. скидка рафтестай мағоза маҳкам мешавад. тамошо бинем чихе удобни якай ва якш бинем чихе хушлуча. хулоса скидкаи калон шидагиай дар мағозаи хирсак 299 сомон дидена 440 сом ҳозир 299 сомон шидагиай. на танҳо ин намуд борои оригинал, балки нигоҳ кунед чихе игрушкаҳои фасони воима бисёр доранд. ина медонам ки бисёр кӯдако бо ҳама ира номоша медонанд ё ҳамаш ҳозир мода шидагианд, рекламода ҳастай. марамат тамоми намудша бо нархи то 50% скидка метавонед омада аз мағозаи хирсак харидорӣ кунед. мағоза гуфти гапа маҳкам мешавад. барои аввал тамоми борош арзон шидагиай. дӯстони азиз, суроғара мефаҳмонам, даставкаям доранд. инаи ваяй ира бинен чихе хушрӯвай мепара. ира бинен дронай чиай. хулоса ира бинен беҳад буракои необычни хушрӯвак доранд духтаро. мана мараманд мишкочаошона бинен иношам скидка. ина ҳозир стича ҳамаи кӯдако мекованд. инҷада 1000 намуд стич буда. иёшам скидка. хулас тамоми борошон арзон. барои мактаб сумкаҳои оригинал дар кор тамошо. ина сумкаҳои оригиналам ҳастай. развивающие игрушкаҳоям ҳастай. мана марамат чизе мегирен биёед мағозаи хирсак ҳозир скидка кардагиай. маркази савдои гулдаста 82 микрорайон дуюм ошёна мағозаи хирсак. хушрӯван и духиё тамошо бино. духиёи зара оригинало ҳамое ки 1100 сомонай ку скидка шидестай. мана марҳамат мағоза ки маҳкам мешавад. скидкаи калони баъд сар додаган. ина қисм 40% арзон меша. ин қисм боша бовар мекунед 50% скидка, яъне як баробар арзон. нигоҳ кунед оно қисми боло 3 рӯз мисол буш местагаранитакати оригиналои брендовиёяй ҳозир медонем чанд сом 1100 сом 550 сомонаи маҳрамат. духи дӯстдорако биёен инами борои бренда бо нархи дастрас оригиналора бо нархи копиалюксе мегирен. иҷа маҳрамат дӯстони азиз, суроғара мефаҳмонам то на иҷа на танҳо духи балки мағоза маҳкам шидестай. ина барои фарзандотон игрушка мегирен. барои хонатон мисол тамоми намуди пастели билё ҳастай. ҳамаи борошон скидка шидагиай. успед кунен ки тамом нашава. вақт ками бад мондагиай. инами тамоми борошон ҳозир скидкаи калонкати пешниҳод шидагиай. суроға 82 микрорайон тамошобинони азиз. ҳами 82 микрорайон ки омаден марамат маркази савдои гулдаста дуюм ошёнадай мағозаи хирсак. мана и тарафа бинен хушрӯванухи борошона бинен чихе необычнякан. марамат духтаро дӯстони азиз, маркази савдои гулдаста омадагием. нигоҳ кунед ҳозир мерем мағозаи хирсак маҳкам шидестай. тамоми намуди борошона аз 20% то 50% арзон кардаган. мана маҳрамат хоҳишмандо диден маркази савдои гулдаста дуюм ошёна. ина мағозаи хирсакай. иҷада духиёи оригинал доранд, пастелни билёи фасон доранд, бозичаҳои хушрӯи беҳад гуфти гапо даркорӣ доранд барои фарзандои мо ки ба фоидаи фарзандои мояй. хулоса нигоҳ кунед охир чӣ қадар буракои хушрӯ доранд. ҳозир ҷудогонаам навор мекунем, нишонтон метем. ҳатман биёен нами тамоми борошон скидка шидагиай. бо нархи дастрас мисол аз нархҳои будагишон бо нархи дастрас харидорӣ кунед. асосан мисол аз 20 то 50% ҳами игрушкаву духиёи оригиналшон шидагиай духтаро. мана диден бинен чӣ қадар интихоб зиёдай. инами развивающие игрушкаҳоро бисёриё мекованд. бовар кунед инҷада 1000 намудаш будай. ина баъд ина чанд намуд дигар игрушкаҳои дигар ҳастай. бозичаҳои хушрӯ ҳастай. мана муроҷиат кунед барои доставка.